дар хонатон солнечный панел дошта бошед, болои бомтон буромада имконаш бошад ҳамин панелҳоро як бор ҳавар гирифта истед. Нигоҳ кунед ки чанг меистад. Ин хел имкон қадар филтроша тоза карда бисин хубтар аст. Ҳаво гарм аст, барои ҳаво кашидан аппарат гарм мешавад, баъд мепартояд. Вақте ки нагоз кашид, аппарат мепартояд. Ҳамин ду тараф филтр дора. Ин дута болтакоша ҳуй мекунед, филтрша ҳуй карда як мешӯед, бо сахт карда мемонед, тоза мешавад, аппарат хунук мешавад. Ҳаворо мекаша, поён сар мета, охлаждение мекунад худаша. Як бор часпонден, чандин солҳо истифода мебарем. Дӯстони азиз, марҳамат, солнечный панел мемонед, 24 соат дар хонатон свет мешавад. Дӯстони азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯзанги навори мо дар бораи солнечный панел мешавад. Тамошо кунед, ин солнечный панелро мо моҳи декабр часпонда будем, 2025 сол. Қарор дорем дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, леҳияи Лелин. Дӯстони азиз, барои ҳаваргирӣ омадем, ку чӣ хел истифода бурда истодааст, чӣ хел кор карда истодааст. Боло бор омадем, камтар чанг будааст. Фармидем ки бегаи салқинида худо хоҳад як бор бушӯенеш. Ина хоҷагӣ дӯстони азиз, ин ҳамин хонада кондисионерай, духовкай, плитай, термиксай, ҳозир ҳаво беҳад гарм аст, сезони кондисионерай. Хуллас истифода бурда истодааст. Бемалол мерасад 15 киловатт батарея мондагием, 11 киловатта инвектор ва 18 та панел часпондагием. Дӯстони азиз, хуллас ҳамхеле хушрӯ истифода бурда истодааст. 100% ози тарафи инвектор рафта, ҳамаша барои шумо нишон медиҳем ки чӣ хел кор карда истодааст. ҳамхеле дӯстони азиз, агар шумо ҳам дар хонатон солнечный панел дошта бошед, болои бомтон буромада имконаш бошад ҳамин панелҳоро як бор ҳавар гирифта истед. Нигоҳ кунед ки чанг меистад. Ин хел ҳамин чанга як шушта тоза кардан дар кор салқинида. Мақсад ки агар тоза боша, барқ омаданаш бо хубтар, яъне ки баландтар мешавад. ҳамхел тез-тез тоза карда бистен бо хубтар аст. Хулас хабаргирӣ омадем, 100% давони истифода бурда истодааст. ҳамхеле дӯстони азиз, ҳозир рафта барои шумо батареяшам нишон медиҳем. ҳамин хонаи калон ҳамаш истифода мебарад. Бемалол кондисионерай, плитай, духовкай, 4 та кондисионер будааст. Истифода бурда истодааст. Системаи батареяш, инвекториш 11 киловатт, батареяш 15 киловатт, зарядаш 100%. Тамошо кунед, батареяи литий. Ипарашид автоматош омадем, ҳозир филтроша як бора тоза кардем, филтрош ҷазир будааст. имкон қадар филтроша тоза карда бисин хубтар аст. Ҳаво гарм аст, барои ҳаво кашидан аппарат гарм мешавад, баъд мепартояд. Вақте ки нагоз кашид, аппарат мепартояд. Ҳамин ду тараф филтр дора. Ин дута болтакоша ҳуй мекунед, филтрша ҳуй карда як мешӯед, бо сахт карда мемонед, тоза мешавад, аппарат хунук мешавад. ҳаворо мекаша, поён сар мета, охлаждение мекунад худаша. Хулас расходи хона так 2 киловатт расход карда истодааст. Уқа бисёр баъдам расход надора. Кондисионерша дар корши гиро мекунад, боша кишта мемона. Хулас 4 кондисионер бемалол кадом вақт дар кор боша истифода бурда мегирад. Кондисионер, освещение, плитай, духовкай бемалол худо хоҳад истифода бурда истодааст. Вақте ки захираш буд шавад, метавонад сети давлатӣ ягон соат зарядш бута шавда. Рӯза дар кор нест. Рӯз автоматик худаш пур мекунад, ҳам бо расходи хонара тамин мекунад. ҳоҷибо батарея айшав то сара расидеса худо хоҳад? 100% мерасад. ина дӯстони азиз, бемалол 15 киловатт метавонед, 20 киловатт монед, метавонед 10 киловатт метавонед, 5 киловатт монед. Расходи хонара нигоҳ карда, чанд қадар расход доред, ҳамаро нигоҳ карда мондан мегиред. Хулас дӯстони азиз, касоне ки дар хона солнечный панел дорад, имкон қадар ҳамин филтроша тез-тез тоза карда бистен хубтар аст. Барои гарм нашидан, аппарат гарм меша, мепартояд. ҳамхеле дӯстони азиз, касоне ки ба солнечный дар кор бошад, марҳамат, рақамҳо дар ҷои навор 987 17 90 95 бемалол занг зада муроҷиат кардан гиред. бисёр кас савол метавад, дар тобистон чӣ дар кор аст? Дар тобистон ҳам, зимистон ҳам, тирамоҳ ҳам, кадом фасл боша ҳам бемалол истифода бурда мегиред. дӯстони азиз, мақсад ки свети давлатӣ барқ эконом мешавад. Як бор часпонден, чандин солҳо истифода мебарем. дӯстони азиз, марҳамат, солнечный панел мемонед, 24 соат дар хонатон свет мешавад. дӯстони азиз, хулас ҳамхеле дӯстони азиз, 4 фасл бемалол истифода бурда мегирем. бисёр кас савол метавад, дар зимистон вақти истифода бурда дар кор? Не, хеле дӯстони азиз, вақте ки тобистон ҳам бошадам, ду баробар зиёд барқ метиҳад. дӯстони азиз, афтоб хушрӯ аст, ҳаво гарм аст, кондисионер 24 соат дар хизмати шумо ва 24 соат солнечный панелам дар хизмати шумо аст.